ҳаме қадар норозигиҳо, ҳаме қадар протестҳо, митингҳо, вообще ҷангҳое ки дар замин, дар кураи замин, дар ҷаҳон рух медиҳад, ҳама ба хотири талаб кардани озодия. Яъне ки ҳама стремление, ҳама ҳаракате ки одам мекунад, одамизод вообще табиатш мехоҳад ки озод боша ва аз ҳамин хотир маҳрум кардани озодӣ и наказани ҳисобида мешавад. имрӯз гап мезанем бародаро дар бораи системаи тюрмаҳои Америка, дар бораи самый опасни преступникҳо, самый жестоки преступникҳо ва дар бораи тюрмае ки ӯ махсус сохтагӣ буд барои оне ки аз уҷа грехта натонанд ва махсуси тюрма сохтагӣ шудагӣ буд барои одамое ки дар дигар тюрма қабидашон намешавад ва дар одамое ки уже наказани гирифтагианд, то есть ки срок матад кардесиянд, одамое ки уже наказани гирифтагира бо дубора бо жестоки наказат кунем гуфта, масалан дар иҷа гӯш намекунанд, дар тюрма мисол хулиганӣ мекунанд, ӯ тюрма мебурданшон. яъне ки наказат кардани одаме ки уже наказат шидеста дачиво жёстки буд уҷа. Чихеле ки гуфтем, ай тюрма бояд грехта намешид. Не ки буд ҳолатое ки интересни ҳолатое ки одамо ҳаракат кардан бигрезанд, як чиз дигаш интересне ки ай ҷое ки вообще умуман грехта намешава ва уҷа барои ҳами хел сохта шуда буд ки уҷа грехта наметавона номи буд. дар ҳолате ки заключёниё кори худшона дар уҷа кардану чӣ кор кардану ва чӣ ба уҷаро маҳкам кардан. яъне ки бародаро гап мезанем дар бораи Алкатрас. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ман бисёр нигоҳ мекунам статистикаро бародаро, одамое ки канали маро тамошо мекунанд подписатся нестанд ва одамое ки подписатсанд видеои баромадагиро пропустит мекунанд. Ба чӣ хотир? Вақте ки шумо подписатся мекунед, ҳатман нигоҳ кунед ки зангула пахш кардагӣ боша ва лайкам рангаш дигар хел шудагӣ боша. ва ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагӣ шудагӣ бародаро, шумо метавонед ки ба ёрдами ссилка гузашта регистратсия кунед, дар бурди ҷанговаро, бозингаро, любой намуди спорт сум кор кунед ва промокода истифода бурданша фаромӯш накунед ки шумо ба промокод дар вақти полни регистратсия кардан метавонед бонус ба даст биёред ва бонуса монин бозӣ кунед. ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепит шудагӣ. Алкатрас и ҷазираи майда ки ҳастае ки дар тарафи запади Америка ҷойгир аст, дар заливи Сан-Франсиско, дар наздикии мости Тиллои 2 километр ай цивилизация дуртар. Ай хиди Алкатрас хушрӯ дида мешава моста ва шаҳра, яъне ки заключёниёро айҷа сӯзондан хеле ҳам осон аст. дарозии Алкатрас 500 метр а паҳмиш боша 180 метр, яъне ки ҳаҷми ӯ ай 5 майдони футбол дам кам аст. дар асри 18 испониёё якум маяка дар уҷа месозанд. а вақте ки Калифорния як қисмати Америка мешава, дар иҷа сохта мешава як гарнизони майдак барои охранаи залив. Не ки баъдан чӣ хеле мешава ки мефаҳманд ки не, иҷа барои охрана не, иҷа хубтар падхадид мекуна барои тюрма. аввал уҷа неофициална, неформална тюрма мешава, яъне ки дар уҷа мебурданд одамоеро ки дар хизмати ҳарбӣ ягон гуноҳ кардагӣ бошанд. а баъдан дар миёни асри 19 пленникора, яъне ки асирои ҷангира мебурданд. агар ки ягон кас дар интереси боша, ӯ вақт Алкатрас меҷангид аз тарафи штатҳои север, яъне ки дар ҷангҳои реалӣ ягон вақт иштирок кардагӣ нест. ва баъди ҳолатҳо властҳо мефаҳманд ки басай уже дурӯғ гуфтана, как будто ки иҷа военни порта ва қоил шудан дар коре ки иҷа реална тюрма. ва соли 1867 сар мешава сохтани якумин зданиёи тюремнӣ. а пеш аз сохтани ин зданиё бародаро заключёниё просто дар подвал нигоҳ дошта мешаванд. вақте ки зданиё сохта мешава, уже шумораи заключёниё дар иҷа бисёр шидан мегиранд. дар охири асри 19 шумораи заключёниё аз 20 то 450 нафар мераса. минбаъд ҳар тағйироте ки дар тюрма рух медод ба хотири карда мешид ки уҷа бояд ки аз ҳама даҳшатноктарин, зашишонитарин, вазминтарин тюрма дар ҷаҳон ба ҳисоб равад ва сар мекунанд сохтани тюремни блоки бетониро ки дар ҳамон вақт аз ҳама дарозтарин ба ҳисоб мерафт. баъд як чанд даҳсолаҳо ин блоки бетонӣ як хови кашмарии ҳамаи гангстерҳои Америка мешавад. аввал уҷа ай ҳамада заключёниёи жестокиро опасниёро намебурданд. дар вақти ҷанги якуми ҷаҳон уҷа ҷои бале заключёниё мешава, не ки заключёниёе ки просто вот совестшон намегузошон ки ҷанг не, яъне ки аз ҷанг отказ мекардан, ҳамонро мебурдан уҷа. яъне ки одамои хирара, одамое ки намехостанд ҷанг кунанд, судид мекардан, баъдан аз ҳама тюрмаи даҳшатноктарин мебурданд. просто барое ки ӯ ҷанг намекунанд. И как-то мисли парадокс ворид метавад, не ки обычно одаморо барои одамкушӣ мебаранд тюрма, да ёра барои одам накуштан. Хай ҷанг отказ кардагӣ. Ва баъди ҳолат и ҷазира машҳур мешавад дар тамоми кишвар. Яке аз маҳбасшудагои ҳамиҷа баъди баромадан як статьяи калон менависад ки дар уҷа острофа ном мегира острофи Тағои Сем.
яъне ки дар ин статьяи калон нависондагии ӯ покиза секретҳо ва даҳшатҳое ки дар ҳамин тирма рух медод фош мекунад. яъне ки боз аида машҳуртар мешава Алкатрас соли 1934 вақте ки уже реально федеральная тюрьма барои преступникҳои ай ҳамада опасни, ай ҳамада жестоки мешава. Як сол пеш аз федеральная тюрьма шиданаш дар уҷа специална реконструксия, специална коро гузаронида мешава ки ин ремонт аз ҳамада ремонти қиматтарин дар историяи тюрмаҳои Америка ба ҳисоб мерафт. 11 августи ҳамун сол уҷа 137 заключёнеро мебаранд. тамоми раҳ ӯро маҳкам дар наручник, дар махсус вагоно ва дар таҳти назорати 60 охрана мебаранд. Бештар заключёниҳое ки дар уҷа буданд ӯ ғоратгарои банкҳо ва одамкушо буданд. Як чанд муддат пас количествои заключёниҳо дар ин тюрма 2 баробар зиёд мешавад ва сразу аввал ин тюрмаи ай ҳамада чӣ хел бугум жестокитарин аз ҳамада тюрмаи вазминтарин, қиинтарин ба ҳисоб мерафт. чӣ хеле ки дар аввал гуфтем уҷара сохта шидаги буданд барои наказат кардани одамое ки уже наказат шидагиянд. яъне ки хубтар агар бифаҳмонам дар уҷа мисол одамкушӣ ки одам куштагия суд мешид резко Алкатрасро иш намекардан. Ӯро обычни тюрма мебурдан ва дар уҷа ягон кор мешид ҳамчун наказани ӯро ин тюрмароӣ мекардан. Тасаввур кардесен чӣ ин двойное наказание тип одами наказат уже шидеста наказатиш мекунад. анака тасаввур кунед чанд қадар иҷа метавонист ки жестоки боша. Правительствои Америка фикр мекард ки дар солҳои 30 чӣ хеле ки уровни преступност зиёд шидагӣ буд ба ёрдами Алкатрас метавонад ки ҳамира снизит кунад. мақсад ки тремчкора мегуфтанд агар хулиганӣ кунӣ Алкатрас мерай. А дар уҷа қатъита ягон кас худ намекунад. не ки бародаро ин кор кард. чӣ хеле ки кӯдака мегуфтанд вақтҳои пешина бобо момомон ки хонара агар гирг мехрата чӣ хеле ки баъдан хабар метан Алкатрас реально тавонист ки дисциплинаро дар дига тюрмаҳо ҷо кунад ва одамое ки дар дига тюрмаҳо гӯш намекарданд, хулиганӣ мекарданд дар иҷа тонистанд оромшон кунанд, безопаснитар бошанд, натонанд гирехта ва метонистанд ки ба Алкатрас заключёниҳои дига тюрмаҳоро битарсонанд. ҷимшин ки Алкатрас мебарем та. бале аз сабабе ки овозаш ба тюрмаҳои оддӣ меомада ягон заключёни намехост ки Алкатрас бурава. ҳамин хотир хабда мешитанд. Представед кинем бародаро ки дар мозги заключёни ҳама хел чӣ ҷо шидагӣ буд ки типа дар тюрмаи оддӣ ӯ озодтаранд, вале ягон гуноҳ мекунанд Алкатрасшон мебаранд. уже и второй мир уже шидагӣ буд барои ӯ. одаме ки дар озодия метарса ки тюрма бурава, а одаме ки дар тюрма метарсид ки Алкатрас нарава бу. аз уҷа хабарҳои даҳшатноки вот жестоки рафторои ҳайвонӣ ба дига тюрмаҳо меомад ки одаморо ҳар гуна чӣ хел бугум испитаниё да ки ӯ испитаниё зарар мерасонд ҳам ба психикаи заключёниҳо, ҳам ба саломатишон ҳаматарафа вобшим. баъди 3 солаш чандин заключёни ҳаракат мекунанд ки худшона бикушанд ва способҳои хеле дор кашидан ё ки дору хӯрдан, способҳои венабридан не, способҳое ки биё хубаш нагума бародаро. ака шумо тасаввур кунед ки заключёниёро ба чӣ дараҷа оварда расондагиянд ки мехезан ин кора мекунанд. тасаввур кунед ки ай ҳамада даҳшатноктарин преступник мехеза пахча мекуша. ура да чиво оварда расондан да кора. Алкатраса мусорный бак мегуфтанд ки аз уҷа дига тюрмаҳо мусорои худшона мепартоянд. ано гуфтан намонанд ки гангстер Ал Капон ам касе ки будона дар ҳамин тюрма шидагӣ буд ва мошенник Виктор Люстикам. А Виктор Люстик ин мошенник буд, яъне ки ира барои мисли дига заключёниҳо барои куштори одам иҷо овардагӣ набуданд. ӯ просто ай тюрмаи Манхэттен ҳаракат мекунад ки бигреза мехобан иҷа меёранша. ва нашоти режимшам бародаро режими ин тюрмаам хела жестоки буд барое ки дар иҷа специальни заключёниҳо буданд. ай ҷиҳати охранаш агар бигирем, вот агар сравнит кунӣ дар тамоми ҷаҳон ай ҳамада по-соотношению количествои заключёни ба охрана дар иҷа количествои охрана ай ҳамада зиёдтар ба ҳисоб меравад. яъне ки дар сари 3 та заключёни якта охрана буд. фикр мекунед ҳар як 3 заключёни пас як охранаие. количествои охранаро агар тасаввур кунед чанд қадар зиёд е. ва дуюмаш ҳамаи камераҳои тюрма одиночни буданд. ҳар як камерада як одамӣ буданд ва решоткаҳои камера открития буданд, иша медид ва рӯбҳарӯ буданд. яъне ки ягон намуд заключёнӣ наметавонист ки аз чашми амраш дур боша ё ин ки аз чашми охрана ҳатто дар вақти туалет шиштаншам. ва сеюмаш то соли 50 дар иҷа кодекси хомӯшӣ риоя мешид ки ин кодекс яъне ки иҷозат намедод ки заключёниҳо гап зананд дар камера бо якдигаришон ва ё ин ки дар вақти хӯрок хӯрдан дар столовӣ. подъём яъне ки аз хоб бедор кардан ҳар рӯз соати 6:30 оғоз мешид ва соати 10:30 отбой.
света хомӯш мекарданд ва албатта ки дар иҷа бо корам мекарданд. Иҷа ҳамада интересниш ҳамия бародаро ки дар дига тюрмаҳо заключёниёра кор мефармонданд ҳамчун наказани ане ки дар Алкатрас не кори вазмин намефармонданд. Агар наказатшон мекарданд кор кунишон намемонданд. яъне ки дар иҷа ягона чизе ки одамо заключёниё хушона метонистанд банд кунанд ҳашон дар аму кор шававу просто аз оне ки гап назани қатъи якдигари определёни соата бихези хора чикини девона наша аихе режим ягона чизе ки буд ӯра аи кор спасад мекард и кор буд ки ҳашон дар аму мешид ва одамоеро ки ягон чида бо наказат мекарданд аи кор маҳрумшон мекарданд. Вот тебе наказания. Биши гап наза худ тоқа дар як камера. Ва ба ғайр аз кор дар иҷа бо як развлечени дига ам буд махсус хондани китобҳои махсусе ки аз худи библиотекаи тюрма буд. ӯра мисол тафтиш карда медоданд ягон плани побег надоштаги ёда чтобы ки ягон даш плани побег надошта бошад. дар иҷа заключёниё кор мекарданд сапожник, дузанда ва ногуфта намонад ки дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон заключёниёи ин тюрма либосҳои ҳарбӣ мебароварданд ва сеткаҳои боркаш. ҳатто дар ҳамун вақт уҷа ай ҳаманда тюрмаи даҳшатноктарин ба ҳисоб мерафт. Не ки агар ки рафтори увора увақтара бигири сравнид кунӣ қатъи условиҳои тюрмаҳои замони ҳозира, то и як дузахти конкретни дар рӯи замин ба ҳисоб меравад. нисбати охраннико дар иҷа чӣ хеле ки заключёниё ҳам махсус заключёнӣ буданд, охраннико ҳам махсус охраннико буданд ки дар дига тюрмаҳо мисол охраннико барои онанд ки перевоспитат кардан, яъне ки одама тюрма меоранд ба хотире ки ҳайҷа як одаме бирояд ки дига ӯ кора накунад. А дар иҷа ӯ хеле набуданд. Ӯ имена рафтори жестокӣ доштанд нисбати заключёниё. Бо нигоҳ накарда дар болои ҳаме ки вохичонам адмарозик буданд, бо буд ҳолатое ки психикаи ӯ ҳам аз ин кор страдат мекард. Як таю як соли гузарондагии хича дар Алкатрас менома ҳамчун як соле ки бефоида, бемаъно, бесмислена гузарондагия дар ҳаёташ. А врачо боша ҳар як чанд моҳ пас иваз мешиданд, яъне ки ӯ тоқат намекарданд долга бестан қатъи аз ҳама бандитои жестоки даҳшатноктари рӯи замин. Не ки бародаро иҷаш интересне ки ба ҳамаам нигоҳ накарда дар уҷа заключёниёи боёф мешиданд ки Алкатраса таъриф мекарданд. Именно аз кадом ҷиҳаташ? Аз ҷиҳате ки мегуфтанд дар иҷа аз ҳамада хӯроки бамазатарин нисбати дига тюрмаҳо дар ҳами ҷай. И бародаро рост буд ва и махсус будак. Яъне ки дар дига тюрмаҳо сабаби бунтават кардани заключёниё ҳамин буд ки хӯроки бемаза, хӯроки безеб. А иҷара специал ҳамихе кардаги буданд ки и тюрмае бояд бошад ки аз иҷа гирехтан номумкин ай ва специална хӯроки иҷара аз дига тюрмаҳо нағзтар мекарданд. Не ки и ягона фишка нестае ки барои нагрехтан як лавушка буд. Дигар сабабое ки намемондак бигреза, ба ғайр аз ин бо бисёр сабабое ҳастае ки одама аз иҷа гирехтан намемонад. Аз корои инженерӣ сар карда то сабабҳои табиӣ. Битони блокҳое ки дар аввал гап задем, ҳамун хеле сохта шидагӣ буданд ки ягон тай ӯ дар девори блокҳои тюрма намерасид. Яъне оддӣ када гап занем, и здани дар дуруни здани буд. Вот дар чиво зашишони будани ӯро тасаввур мекунем бародаро? Ба хотире ки дар дига тюрмаҳо ҳам ҳолат мешавад ки оста солҳои дароз ба нӯки як корча, ба нӯки як мехча ё ки қошиқи шикастагия битона хир мекунанд солҳо ва ба дуруни ҳамон мебироянд. Тамом берун ай. Не, аз иҷа мебиромадӣ агар ту берун да набудӣ. Ту дар дуруни тюрма будӣ бо. Барое ки здани дар дуруни здание. А баъдан дар иҷа механизме месозанд ки ҳамаи дарора як бора дистансиона ҳуй мекунад. И безопасит мекард корои охранникора. Мисол чӣ хеле ту меои якта ба якта кажди дара ҳуй мекунӣ, дар уҷа ҳама адмарозикае мумкин ки дара ҳуй кунӣ, ахиринаш бизана бикшата. Ҳамаи приборҳои столови, мисол қошик, лошка, вилка, дигар чизош ҳисоб карда мешид, то ки ягон заключёнӣ натона ягон қошиқа бидизда бара ва аз ӯ яроқ кунад, мисол оружие кунад. Не ки ҳамин қадар ҳама кор ҷиддӣ буд, не ки бо буданд ки бурдагӣ буданд қошиқ пошиқа. Баъдаи бора баъдтар гап мезанем, не ки хеле ҳолато кам буд. Ахиди заключёниёро бародаро шумо тасаввур карда метавонед ки вот оз дар комментария бинависед ки ба фикри шумо дар як рӯз чанд бор ҳисобшон мекарданд. Ҳар саҳар? Не. Чанд қа? Саҳар бегаҳ? Не. Ҳар вақти овқот хӯрданда? Завтрак да, обед да, ужин да? Не. 13 бор дар як рӯз ҳисоб мекардам бародаро. 13 бор, 13 маротиба. Ва любой момент метавонист ки ба назди камераи та охранник биёяв, ӯра бигира тавру куна бикова. Яъне ки и расписание надошт. Именно ҳаме хеле омаданшон внезапно омадан кофтан. Ва дигар сабабе ки аз ҷа гирехтан намешава, чӣ хеле ки дар боло гуфтем, и причинаҳои сабабҳои табиӣ буд.
яъне ки и острова ки береги наздиктарин аз ӯ дар расстояни 2 километр қарор дорад. А гирди ӯ боша обуш яхай ва течени баҳрия ки мудом мешува мебарад. Фарқ надорад зимистонай тобистонай, оби иҷа аз 12 градус боло гарм намешавад. Сабаби дигараш акулҳо ки дар ин ҷо хеле бисёр буданд. Ҳамаи сабабо ба ҳоле оварданд ки дар давоми 29 сол ягон бор гирехтани бобарор официална тасдиқ шидагӣ нест. Не ки ҳаракатҳо буданд. Ҳамагӣ аз Алкатрас ҳаракат кардагиян бигрезанд 14 маротиба. Албатта ин шумора хеле шумораи зиёдае. Бо сабаби гирехтани заключёниҳо дар бораи жестоки будани условияи тюрма ё ин ки худи шахсияти заключёниҳо не, гап дар ин ҷое ки аз тирезаи тюрма ӯо береги Сан-Франсискоро медиданд. Яъне ки ту дар пештаево бихе бигрез. Одама манид мекард. Тасаввур кунед, ту шиштагӣ дар як ҷо бесконечна то охири умрта, а дар пешит боша ҳаёти кушод, ҳаёти озод. Барои ҳамин метавонем ҳисоб кунем ки фикр барои гирехтан дар сари ҳар як заключёнӣ ҳар рӯз меомад. Якумин ҳаракати гирехтана соли 1936 кардагиай Ҷозеф Бау. Албатта ҳаракати гирехтани Баурс хеле безеб буд. Яъне ки ба ин плани мешавад сразу фикр кунӣ ки гирехтан номумкин аст. Тасаввур кунем ки чӣ хеле плани побегае ки як рӯз дар вақти сменаи кориш, мисол гуфтем ки заключёниҳо кор мекарданд. Места як бора медава ба танаи сеткае ки дар болои забори тюрма гирифтагӣ буд, дар гирди забори тюрма ба танаи ҳамун сетка баромаданӣ мешавад. Вақте ки охранники вышка ӯро мебина, предупреждат мекунад ки фуро. Ӯ гӯш намекунад, баромадан мегирад ба болои сетка. Ҳатто як чанд огоҳикунанда тир дар наздикиҳои ӯ мезана, гӯш намекунад, бо баромадан мегирад. Охранник дига ҳеҷ кор наметавонад карда ба ғайр аз оне ки бипаронаш. Бале ин хеле интерести мешавад ки фикр кунӣ ки ин хел плани дебилист ки қатъи ӯ чӣ хел метавонист ки бигрезад. Не ки агар ки мо аз историяи ӯ нигоҳ кунем, ма фикр мекунем ки ин кор специал накардагӣ буд. Ӯ пешаки як чанд бор ҳаракат кардагӣ буд ки худша бикуша, не ки бебарор. Ва ма фикр мекунем ки ин специални план буд, плани худкушӣ, плани побег не. Ҳама дар плани ҳаракати худкушӣ осони ҳамин мешид ки просто айвишка мепаронаша. Баъд як соли ҳамин ҳолат дута ғоратгарои банк ҳаракат мекунанд ки бигрезанд. Теодор Кол ва Ральф Ролл. Иё ҳам ҳаракат мекунанд ки аз ҷои коршон бигрезанд. Хайр, вақте ки меброи корда бо аз ҷои кор осонтара ки чем аз дуруни камера гирехтанд. Ё механик кор мекарданд, вақте ки аппаратҳои тюрмаро соз мекарданд, заодно решоткаҳои тюрмаро мебриданд ҳар рӯз. Ва чӣ хеле ки гуфтем дар ин ҷо дар як рӯз 13 бор ҳисоб мекарданд. Я вақт охранник ҳисоб карда истае ки дар вақти ҳисоб мефаҳма ду каси ӯ намерасанд. Вақте ки мекунанд мефаҳманд ки ӯ ба воситаи тиреза ба пляж баромадагиянд ва аз ӯ ҷа ӯро дига ҳеҷ кас надида. Не ки ин маънои ӯро надорад ки гирехтани ӯ бобарор анҷом ёфтагия, барои оне ки ӯ як вақти хеле ҳам неудачиро интихоб кардагӣ буданд. Барои чӣ ки якумаш ки хеле туманӣ вазмин буд ва дуюмаш именно ҳамун вақте ки ӯ баромаданд атлиф хеле ҳам сахт буд. Яъне ки метавонем ҳисоб кунем ки ӯро об шушта бурдагия. Бисёр одамое ки мехостанд побег кунанд, ӯ именно ҳамин тезоби ки бар зери ҳамун мости золатой мегзашт мерафтак, ҳамуро ӯ ҳисоб намекардан ӯ қадар чихе бугум недооценид мекардан. Не ки именно ҳамун тезоб проблемаи основной, проблемаи калон буд. Бо фикр мекардан ки хаям значит ки дар дуруни баҳр даромадӣ, тамом ӯ тараф дар берегай меброй мерай. Не ки не, дар асл хел набуд. Болои ҳама ҳамида на ҳар як заключёние ки мехост побег кунад то ова даже намерасид. Як хелеш успед намекард решоткара то охира бубра меқабиданаш, як хелеш ай болои ҳам санг меғалтид мешкаст ягонҷош, ё ин ки дар вақти гирехтан уже мепаронаша. Ва буда ками хел ҳолате ки як заключёни бале ҳамин қадар меҳнат мекунад то пляжа меравад. Не ки ай фикраш мегарда ки бо оби хунук будроя. Типа ӯ меистодам жаждат мекард ки тобистон шава бо бигрезам. Ӯ ду шабона рӯз дар як ғори майдаак ба ҷо мешавад. Дар ин вақт охраннико ӯро дар баҳр куфтиста буданд. Баъди ду шабона рӯзе ки охрана ӯро мекованд, ӯ мебарояд ба танаи санг, именно ба ҳамун шкофе ки баромада буд, медрояд обратно ба дохили тюрма ва дар абсурди корро бинем ки дар тюрма ба ҷо мешавад, пинҳон мешавад. Албатта ки ӯро дастгир мекунанд. Ай ҳамада ҳаракати гирехтан аз тюрмара, ҳаракати чихе бугум нотарсонара Ҷон Ҷайлз кардагия дар соли 45. Ӯ кор мекард дар наздикии порти Алкатрас. Вақте ки ба Алкатрас рабочикои Сан-Франсиско меоянд, ӯ метавонад ки яке аз матросора формашонро бидизда, албатта барои планаш. Шумо тасаввур кунем бародаро ки одамо да просто ба пляж баромадан қим буд, и либосҳои матроса мепӯша,
мисли матросо карабл медроя ва берег мерава, баҳра мегзара. Ихе ҳисоб кунем тамом успех гирехт. Не ки дар иҷа як мушкилӣ шид ки чӣ хеле ки дар боло гуфтем дар як рӯз 13 бор ҳисоб мекарданд заключёниёра. вақте ки уже ҳисоб мекунанд дар раҳ уже ира мефаҳманд ки гирехтагия бози дар берег норасида ва естественно вақте дар берег расидан абрада меқапанд меоранша бо махкамаш мекунанд. Хеле ҳам обидна айда бародарои хеле ҳолат обидна но розӣ шем бародаро планам хела плани тенҷ ихе фикр кунӣ агар действияш планаш камай ҳаракат кам дора но всё гениалное просто меган ҳам хеле иштагия. Не ки бародаро шумо озид сразу даи ҳайрон нашем барое ки бо ҳолатҳое ки метавонед ҳайрон шен ақибай бароям назапас нигоҳ кунем. Дута ҳолати интересни дига ҳастаи. Якумаш дар вақти битваи Алкатрас буд ки давом ёфтаги 1 то 4 майи соли 1946. Дар ин вақт 6 заключёни фикр мекунанд ки плани бисёр накашану онам рост нагла ҳаракат кунанд ва ин плана придумад мекуна ғоратгари банк Бернард Кой. Як бартарӣ дошт ки дар тюрма санитар кор мекард ва чем дига заключёниё метавонист ки свободна тарак бигарда дар дуруни тюрма ва он ногаҳон мебинад ки клеткаи охраннико ки дар уҷа ключо охраният мешиданд кам тарак ҳамун худи клетка ай тарафи девол дуртар шидагия. Фикр мекунад ки ура мо метавонем ки далши бо қат кунему дурун бидуроем. Яъне ки плани ӯ чӣ буд? Плани ӯ бояд бидуроя айҷа винтовка бигира, калитои дара бигира, охранникора заложник бигира, бигрезан бираван. Осон вроди гуфтан қатинеки. А чӣ хеле ки меган, чӣ қадаре ки дар план ҳаракат кам боша, значит ки ошибкаам кам дида мешава. Хай план набоша. Чира ошибка мекунӣ? Да чӣ ошибка мекунӣ? Ва тасаввур кунем бародаро ки барое ки именно дар ҳамун шеле ки дар решотка буд ай тана девол дур рафтагӣ 2 моҳ ӯ худша хароб мекунад ки дар ҳамунҷа биғинҷа. Хеле меҳнат зачот. Аввал бояд ки дар пабек 4 кас иштирок мекарданд. Схиди Кой ва як грабители номии дига Ҷозеф Креца, Мавил Хабр ва як дебили дига Кларенс Каллерс. Чӣ ба дебил ман намедонам, просто номша гуфтан қинай бародаро. Албатта чем дигар заключёниё ё вақти пабега хелам вақти ӯ дачира интихоб мекунад, яъне ки дар хиди блоки тюрма як охрана буд. Уильям Миллер, номи осон дера охрана мекунад. Ура меқапанд, мезананд ва мебанданд. Ва Кой боша именно ба ҳамун ҷое ки план кашидаги буд медроя ба ҳамун комната, винтовка, пистолет, калитои дарора мегирад. Анаки бародаро дар ин ҷо перевороти хелам интересни мешавад. хушрӯ ба диққат гӯш кунем. Ва ин банда бояд ки ба ҳавли дарунӣ мегирехтанд, то ҳавли даруниро мегирехтанд, мерафтанд ва дар раҳ бо ё як офисери дигар заложник мегиранд ва ҳамроҳи ё буд каси дигар хуш мешавад. Остальни заключёниё албатта ки хуш намешаванд. мақсад медонанд ки ну хайҷа гирехтан мешавад, баистем суроғи қимонаи абура зиёд накунем. ва дар ҳамин ҷа Ал Капон ам буд. ӯра як корча мезананд барои отказ кардан дар пабек. Ал Капона касе бишноса агар дар комментария ягон чӣ бинависен ё ки нанависен. Сука масара вайрон кард. Ва чӣ хеле ки гуфтем ҷоя ҳамада интересиш мия ё ҳама каса мегирезанд ба главни дари асосӣ мераванд то ки ӯра бикушоянд бигирезанд. Чӣ хеле ки мо гуфтем ай комнатаи охрана ё ҳуи када калитора гирифтагӣ буданд. Дар дастшон 70 кило калитай, не ки именно ҳамун калити главни дар нест. поворот шида. Ҳама бояд сдават кунад ключа вақте ки пост иваз мешава. Просто худаш дар неудобно нашава гуфта калита да пост намеспора. Тасаввур кунем бародаро ки шумо нарушат кардани қонун, нарушат кардани правила ба фоида мешава. Ки хекор аҷдад мекард. Шумо тасаввур кунем бародаро ки ай аввали гирехтан, калид гирифтан, заложник гирифтан, ҳама чира гирифтан, калид аз ҳамун аввал то охира дар ҷебаки ҳамун Миллер буд. Не ки ҳеҷ кара дар сараш намезад ки ҷебакоямро букованд. Бале дар сари ӯ фикр мезана кисаҳои Миллера букованд. Не ки ҳамун вақти мезана фикр дар сарашон ки уже дер шидагӣ буд. во вақте ки калита наёфтанд, ба дига калитҳо ҳам қадар ҳаракат мекарданд, дара ҳуй кунанд, ба он дараҷаи бисёр ҳаракат мекарданд ки замоки дара шикастанд. мақсад шикастан ҳуи шидне ҳам қадар шикастанд ки дига калити оригиналаш ҳам ёрдам наметавад. баъди шикастан мекованд, калита меёванд ки уже дига замока ҳуй кардан намешавад. води интересна уже замока вайрон кардем, баъд киҷо мекованд гу. А дар натиҷа ӯ бо чӣ мемонанд? 2 винтовка доранд, пистолет доранд, 9 заложник. Не ки ягон шанс барои гирехтан надоранд. барое ки оддӣ када гап занем, хичон дари хичона варид карданд.
албатта вақте ки ин кора карда наметонанд уже хичона гум мекунанд заключёниё мехоҳанд ки якташ ҳатто охране ки дар вышка ӯро мепаронад ки ин ҳолат якбора ҳолата безеб мекунад ва яке аз заключёниё мегӯяд ки ҳамихел идеяшон падагнат мекунад ки биёд офитсерро ҳамаша мекушем ва ҳамихелам мекунанд ҳаракат мекунанд ки ҳама офитсерро бипаронанд не ки намедонам чӣ хеле мешавад ки дар натиҷа танҳо як касш мемра ё фикр намекунанд ки беску проверкашон кунем оё ҳамаш мурдагия ё ки не ки дар иҷа танҳо як кас мемра дигараш зинда мемонад. Сета заключёниё фикр мекунанд ки тамом ҳама кор ҳалай мераванд бо камераҳои хичон мақсад ки ҳеч ка намедонад ки кора кардагия акои қатъи ду тарафиқи дигаш кора мехоҳанд ки то охира баранд. Администратсияи турма марзкои пихатинсоро файрод мекунад ва реални тирпаронӣ мешавад, яъне ки ба тарафи яке аз блокҳои турма. Именно ба ҳамун блоке ки заключёниё буданд, именно ҳами побег кардагиҳо ба тарафи ӯ тирборон мекунанд аз тарафи пулемиёту миномиёту дига оружиё, не ки ягон фоида намерасонад. Барои чӣ ягон фоида намерасонад? Барое ки именно дар ҳамун блокеро ки тирборон карда иста буданд, заключёниё дар оҷа пинҳон шудагӣ набуданд. ва вақте ки пихатинсон мебинанд ки ягон кор карда нашуди саи тирбороншон ягон фоида намерасонад, кришара шикоф мекунанд, дар дуру граната мепартоянд. Именно ҳамун намуд ҳамун растояниёда мепартоянд ки кадом тарафе ки хичон мехостанд, то ки ҳамун тараф бигирезанд заключёниё. Чӣ хел бугум лавушкашон мекунанд. Ва албатта ин хел мешава уже граната ора ёрдам мекуна, яъне ки бигем охранникора аниқтараш ёрдам мекуна. Як вақт заключёниё нигоҳ мекунанд ки полин тупик шидага намедонанд куҷо бигирезанд дига. Дар охир охраннико ҳечи дига намекунанд, рост мераванд мекушандшон. Ӯ се заключёние ки гирехтагӣ буданд фикр карданд ки охраннико мурдагия, ӯам халос нашиданд. Охранникои зинда мондагӣ ҳамаи ӯро шинохтанд ва именно дар вақти ҳам бунтават кардан яке аз охраннико сразу заметка мекунад ва ҳамаи одамое ки бунтават кардагиянд ва главаршона менависад. Яъне ки дая чӣ гапа? Ҳатто агар дар вақте ки ӯво охранникора куштанд, агар ё кушта метонистанд ҳам, всё равно ёро меқабиданд. Барои чӣ ки уже дар вақти бунтават кардан ӯ охранник менависад, записка мекунад. Ҳамаи участники побег мекардагиёро қадди главаршон. Так что и плани ё изначально плани безеб буд. Дар натиҷа ду касаш смертный казнь мегира, а сеюмаш боша пожизненный. Акира типа смертный казнь наметан пожизненный метан чӣ ба ки гӯё хубиш мекунанд барои хотири оне ки ай ҳамада ёшон ҳамӣ буд. Дар он вақт ӯ танҳо 19 сола буд. Ва ай ҳамада безебиш дар чия бародаро ки аз ҳама одамое ки бунтават карда иста буданд, яке аз онҳо Маврин Хабр шикоят кардагӣ будае ки ӯ бегуноҳ ӯро бегуноҳ шунондагиянд ва паказани ӯро ба мушташаб гирифтагиянд. Аз безебиш дар ҳамие ки агар ҳами бунтаватшон намебуд, иро озод мекарданд. Дар натиҷа гирифтанд смертный казн доданд. Обши дар вақти битваи Алкатрас сета заключёни кушта шудагиай, дута охрана ва 14 охранаи дига захмӣ шудагиай. Яъне ки амро нишон медиҳад ки ҷанғ Алкатраса гирифта намешавад. Агар ки ҳолатҳои пешина ба мисли киноҳои боевикӣ шуда боша, не ки ҳолатҳои баъдӣ, ин хел нест. ҳолатҳои баъдиро метонем ба карочи хитон бинем, ба бигем ба чӣ монанд кунем. Яъне ки и побег аз ҳамада побеги знаменит, яъне ки номӣ дар тамоми таърихи побеги ҳамин турма ба ҳисоб меравад. И рух додагай моҳи июли соли 1962, 16 сол баъди ҳамин ҷанги Алкатрас. Дар ин побег иштирок мекунанд се одам: Фрэнк Моррис ва бародаро Энгри Бьорсай, короче ҳамо. Яъне ки и чӣ дошта ки ай ҳамада побеги знаменити ба ҳисоб меравад. Якумаш ки ёра умуман ёфтагӣ нестанд. Сюрприз бародаро. Тайтирмаи ҳеч ка намегирезад. Умуман ёфтагӣ нестанд ва дим подход планшон хелам интересне. И нақша погиза ҳамаш продумат кардагӣ буд ва хеле ҳам умно придумат кардагӣ буд. Не ки и случайно нест ки именно плани ҳамин зур буд. Барои чӣ хотир ки ӯра придумат мекуна Фрэнк Моррис. Ай одама уровни IQ-ш 130 боло буд. Яъне ки ба ин нишондиҳандаҳош ӯ дар 2% аз ҳама одамои умнитарини рӯи ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Не ки мада чиш интересне ки қадар одами умни чихел турма шид. Ба Алкатрас ӯ чихел меафта, дар дига турма ҳаракат мекуна ки бигреза. Чихел шид мада хунда интереснеш. Типа Алкатрас ай ҳамада ҷои зашишония дариҷа метона гирехта ӯ
но дар дигар тюрма ҳаракат мекунад бигрезане ки мехапанша катрас овардагианша. Ман фикр мекунам дар инҷа уровни IQ-ш ура ёрдам надодай вообще у просто опытш у хатогие ки дар уҷа кардагия ва фикрам дар инҷа кардагӣ нест. 100% рутасиёқати IQ ва аз ҳар сеё ягонташ дар ягон преступлении вазмин жёстки ягон убийства қати шитагӣ набудан. Морис дар вақти ҷавониш просто дизди мекунад ба ҳамон мешина ай далбоёби дигараш чӣ мекунад бо пистолети бозичагӣ банка ғорат мекунад фақати игрушечни магазина ғорат ки бугу бо пистолети бозичагӣ. Ален Вест яъне ки и заключёниям бояд ки ҳамроҳи ё мегрехт не ки чӣ гап чӣ ба нагрехт оли бад гап мезанем. Яъне ки план ёда чӣ буд аз болои санг ба дуруни об паридан не албатта ахраникора заложни қабида киштан бад грехтан не албатта ё бояд ҳамун вақтиро интихоб мекардан ки системаи охрана ай ҳамада слабияй кадомаи вақт албатта шаб не ки гап дар иҷае ки яъне планшон ҳаме буд ки якум план ӯ бояд низам медна ай камераҳошон буброянд баъди атбои шидан ну гапхати осонае а чӣ хелера бикунӣ дар ҳар як камера дар уровни пол ҳамин хел махсус решоткаҳо ҷойгир кардагӣ буд барои вентилясионӣ барои ҳаво даромада баромадан. Ҳар сеи намедонам чӣ хеле ҳила мекунанд ки дар столови ҳар як заключёни қошиқошуна чизошуна меспоридан ӯро ҳисоб мекардан ё низаметна чӣ хеле аз уҷа қошиқ меёранд ӯро мешкананд тез мекунанд ва битони гирди ҳамун сеткаи решоткаи вентилясиониро кандан мегиранд якчанд моҳ сарф мекунанд барое ки ҳамуҷаро кушод кунанд. Албатта бародарози шумо хуб фаҳмидем ки мегӯян любой момент ё метавонистанд бидуроян охраннико камераҳоро хабар бигиранд ва заключёниёро ҳисоб мекардан ва камера ё решотка буд метофаи тараф ба тараф магар ӯ решоткаи вентилясияро охраннико намебиданд не ё фикрирам кардан ё аз собун туалетни бумага ва якчанд мусурпусури дига махсус ҳамин хелчи тайёр мекунанд мисли пластилинворӣ ки баъди канданшон бо мисол вақте ки чӣ хеле ту пастани 24 соат намекани ку кандан мусура анима мекунанд ва уҷаро ҳамин хел типа ҳамун чизи маҳлули тайёркардагишона мемонанд типа ҳеҷ ҷои кандагӣ нест ва ҳатто во метавонанд ки дрел бисозанд дрели майдак аз моторчаи палисоз ки дузидагӣ буданд ай мастерской ва метавонистанд ки ӯ рӯзона ҳам шикоф кунанд девола вақте ки махсус соат доштан дар тюрма музика мерафт. Аморес дар ин вақт дар камераи худаш мешишт гитара тит мекард чангае ки метавона амрои дигараш дар ин вақт девола тит мекардан ва ҳамин хел аз бан чанд моҳ мегзара уже шикофиё ҳамун қадаре мешава ки ба воситаи ӯ одам биброя ва калидори калоне калидори майдакӣ мерафти ба ӯ шикофӣ боз берунус беста яъне ки ям махсус калидори буд ки қариб 1 метр буд ва уҷа ягон вақт охраннико уҷаро нигоҳ ҳам намекардан барое ки чӣ кор мекунанд дар уҷа. Бале, плани якум хуб анҷом ёфт, яъне ки ба коридорчаи майдак рафта мешавад. Не ки барои оне ки аз тюрма ту буброй, бояд хатя ба криша буброй. Не ки иштам решаниша меёванд. Вентилясиони череза да боло мебидан ва через ҳаму меброянд ба криша. Бале, значит ки и планам ҳал мешава ки меброй криша мерай. Не ки об хныкай ку баъд ба берег чӣ хел мерай. Морес аз ҳамун библиотекаи худи тюрма я журнал мегира популярни механика, яъне ки дар уҷа нишон додагӣ буд ки чӣ хел ай даждавик меган бародаро мумкин бисёротон бидонед аз ҳамун мешава ки надувной лодка кунӣ. Плани дигар ҳамяе ки чӣ хел ӯра бисозем. Худи даждавика ёфтан гирифтан и проблема набуд хушбахтона, яъне ки и ягона чизе буд ки заключёниёро беҳисоб медоданд ягон кас ҳисоб намекард кира чанд қадар доданд. Не ки ай ҳамада қиниш ҳамяе ки худи лодкаро бояд дар як ҷо бисозӣ. А дар куҷо қошиқ нест. Намешава ку бигирӣ дар дуруни ҳамун камера дар пеши охранат лодка бисозӣ. Ва ё ҳамин хеле решение мекунанд ки дар болои блоки тюрмагӣ, яъне ки дар кришаи ҳамун блокшон бисозанд лодкара. Яъне ки оддӣ када фаҳмонем бародаро, кришаи блок и кришаи тюрма нест. Тасаввур кунед ки як хонаи калонае дар дуруни ӯ як контейнере. Вот блок ҳамун камерашон имена ҳами контейнера. Тасаввур кунед дар болои контейнер ё лодка сохтасиян. Бале, ман фаҳмидам шумо чӣ фикр кардасиян. Оз мегӯян чи охраннико дибилан ки яки дар болои ӯ контейнер ин қадар даждавик мондагия ва фикр намекунанд ки ёро чӣ кор мекунед дар уҷа хабар намегиранд ва намефаҳманд. Не ки бардор Алкатрас ай дига тюрмо ҳам қадар фарқ дошт ки агар ки дигар заключёниё дарак меёфтанд ай плани побеги заключёни дигар ва и заключёниро дар ин кор ёрдам медоданд. Ҳатто ки агар худшонам намегирехтанд ҳамроҳи ӯ. Заключёне ки
дар ҳаминҷа убор чӣ кор мекард намедонам чӣ хел убидид мекунад охранникора ки ӯро бовар кунанд то ки дар болои блок бояд ки ҳамин хел адёл падёл ягон чиза партое ки аюҷа чанг поён нафурояд. Ҳар шаб Морис ҳамроҳи дигар рафиқош мебуромаданд ба кришаи блок лодка месохтанд ва бале бародаров напурсен ки блокҳоро маҳкам мекардан ва чӣ хел мебуромаданд ҳаётон набурояд ки во решотка кандагӣ буданд. Бале ҳоз саволи дигарам шумо доданиен ки во бисёр ҳисоб мекарданд ва бисёр проверка мекарданд дар камера будани вора чӣ хел хит накарданд. Бале во и фикршам мекунанд во махсус парик тайёр мекунанд, махсус ҳам мусор пусур ҳам чизои дурун ва мӯҳои ай паримахр дизидаги хати меоянд парик тайёр мекунанд дар ҷогаи хачон мемонанд мисли калаворӣ мекунанд шабай адбояй свет киштагиам хе мебинӣ хиёл мекунӣ одам ховай. Ва дар ахир рӯзи побег мерасад. Шаби 11 июни соли 1962 побег оғоз мешавад. Морис ҳамроҳи рафиқои худаш мебуроянд ай камера ба криша мебуроянд, лодкаро аюҷа мегиранд, мебуроянд ба берн, ба тарафи торики шино мекунанд. Дигар вора ҳеҷ кас надид ва дар аввал гуфтем ки дар бораи Ален Уэст баъдтар гап мезанем. У дери баъд решоткаи хиша мекушоя, а вақте ки уже мекушоя аллакай дер шидагӣ буд. Амрош уже шино карда рафтагӣ буданд. Мебуроя ба кришара, нафаси озодиро мекаша, камтар прогулка мекуна ва обратно зиқ меоя ба камераш. Ва и макетое ки во ба ҷои сарошон кардагӣ буданд да чиво одам дамонан буд ки саҳар вақте ки падъём мешава меоянд охранник аввал метарса фикр мекунад ки Мориса калаша бридагиянд ва албатта ки сразу ҳама ба кофтан шурӯъ мекунанд. Камераи Мориса мекованд, деволи фалшивиро мебинанд, чихе ки дар аввал гуфтем ай собуну туалети бумагаву дигар чизо махсус мехелчи тайёр кардагӣ буданд. Ба ҷои деволи кандагида мемонданд, фикр мекарди ки девол саатайнаки кандагӣ будагаш. Вақте ки дар камераи Уэст деволи фалшивиро мебинанд, ӯ сотрудничид мекунад қати охраннико. Ба чӣ хотир ӯ қати ё ҳамкорӣ мекунад? Яъне ки ҳамкориш ҳамин буд ки и бояд тамоми плани гирехтани ӯро бояд охранникора мегуфт. В замен охраннико ира ябора судид намекарданд ҳамчун плани побег, яъне ки попытка побегам статья дорад. Бале ҳозир бисёриҳо да мумкин агар тоҷаша намеомадем фикр мекардем ки во гирехтан ӯро ҳеҷ кас наёфт, и гапа ки нақл кард. Бале ҳамин амраишон ки успед накард бигреза ҳамин нақл мекунад. Ва ҳамин амраи неудачникшон хай бигӯя плани дурӯғӣ намегӯянд, плани дальнейши ӯро мега. Прямо план надоштанд ки ба Сан-Франсиско шинос кунанд, яъне ки ӯ аввал бояд ки дига направление мерафтанд бо ҷазираи Ангел. Бале ай Сан-Франсискода ҷа дуртарай, не ки Морис ҳисоб кард ки ҷа зато безопаснитарай. Абадан бояд ҳаюҷа во мошин медизиданд. Ба ҳамун далчи мегирифтанд, мерафтанд ба Америкаи Лотинӣ. 10 рӯз охранаи соҳилӣ бо ҳамроҳи полисейскиё тамоми острова ва тамоми наздикии территорияи ҳамора мекованд, не ки ягон след намеёванд. То след меёванду и следо ёрдамшон намедод. 3 рӯз пас як крчакшона меёванд дар наздикии ҷазираи Ангел. Ба баъд як чанд соат пас бумажник, яъне ки кашилоки яке аз заключёниёро меёванд. Дар наздикии хиди Алкатрас спасательни жилете ки дамаш холӣ буд ӯро меёванд ва ҳамун даждавикое ки аю лодка кардагӣ буданд ӯрам баъдан меёванд. Баъди расследованияи официални ФБР мега ки теоретически бале ӯ метавонистанд ки то ҷазираи Ангела бираванд, не ки фактически и номумкинай. ӯ меган бештар вероятност ҳастае ки ӯро ба баҳри кушод об шушта бурдагӣ ӯ ғарқ шиданд ва бештар ӯ дилшон пир мешавад ба оне ки ё мурдагиянд дар чӣ ки факте ки ҷурашон гуфтагӣ буд, ҷурае ки натонист гирехта ӯ гуфтагӣ буда ку ӯ план доранд баъдан мошин бидизиданд, не ки дар ин вақт ягон заявление дар бораи угони мошин шидагӣ набуда у территория. Получается ӯ планшона натонистанд то охира баранд, значит ки мурданд. Не ки як чанд моҳ пас ҳамин хел маълумоти пайдо мешавад ки официальни версияра ҷазир мекунад. Ай Алкатрас бо як побеги дига мешавад. Ҷон Пол Скотт сеткара мебра, датанаш сала мешака ва ба баҳр шино мекунад. Ӯ метавонад ки ҳамин хел то береги зери дарвозаи тиллоиро бирава. Дар ҳамунҷа ӯро меқапанд, дастгир мекунанд ки қариб буд ки мурдагӣ буд. Ях кадай. Яъне ки дар чиво монда шидае ки дига далши гирехтан наметонист. Яъне ки корш чиро тасдиқ кард? Ҳамуро тасдиқ кард ки залифа шино карда рафта мешава. Тем боле ки и бе лодка, аво ба лодка чӣ хел наметавонанд шино кунанд? Значит ки ё рафтанд скорее всего. Аз соли 2013 ҳаст ҳамин хел махсус программа разрушители легенда ном дора. Ӯ плани побеги
ин се касара такрор мекунанд ва метонанд. махсус аз даждавико ҳамин хел лодкаи надувной месозанд. именно ҳамун растаяне ки ё бояд ба планшон тай мекарданд, ё ҳам тай карда метавонанд. хиди официални версияи ФБР ки дар ҳамун территория ягон мошин дуздида шидагӣ набуд, ин хато шид баъдан. вақте ки ФБР ин кора ба службаи маршал меспора як чанд сол пас, ӯ официально аниқ мекунанд ки ин лодкара ёфтанд дар ҷазираи Ангел, яъне ки ба план именно бояд ҳамунҷа шино мекарданд мерафтанд. ӯ кусок ки ё пешакӣ диданд, ин айвон набуд ва мошинам дуздидагӣ буданд. сини Chevrolet 1955 сол випускаш. ва як рӯз пасаш як одам заявление менависад дар полисейский ки 3 мард дар як Chevrolet сини мошини ӯро заданд. тамом ҳамин қадар хабар мешавад. баъди дига ягон чи дар бораи ин одамо намешнаванд, ягон маълумот намешавад. инагда баъзе вақтҳо ҳам хеле хабар мешуд ки наводкоҳо меомадак ба ФБР, яъне ки фотороботи ӯро составид кардагӣ буданд, дар розиск буданд, мегуфтанд ки яке аз онҳоро то дар Мексика диданд, то дар Бразилия ва ба ғайр аз ин хеле таборои ҳамиё откриткаҳо, яъне ки табрикномаи беном қабул мекарданд дар адресҳои худшон бо идои важнии семейниёшон. Получается ин праздникҳоро кӣ медонист? ҳамиё. но дар оҷа подпис намекарданд, номошонам навишта шидагӣ набуд. ва дута одами подозрительни дигара дар ҷанозаи модаршон мебинанд. не ки метавонад ки ҳамаи просто як легенда, як гап боша, барои оне ки официални хабари ӯро дар бораи ӯ то ҳозира ягон кас ягон чӣ намедонад ӯ куҷо рафтанд. но то что ки намурдиянд, ғарқ нашидиянд, иш уже фактай. ач хеле ки дар аввал гуфтем ки чӣ кор шид ки тюрмаи Алкатраса маҳкам карданд, баъд як соли ҳамин ҳолат тюрмаи Алкатраса маҳкам мекунанд. бале мо метавонем фикр кунем ки гирехтани ё ҳам сабаб шидаг, яъне ки ин маъруф буд ҳамчун тюрмае ки аз оҷа гирехта намешава, амарҳамат гирехтан буд даже нақабиданшон. ба ғайр аз ин буд дар дига причина ҳам буд барои маҳкамӣ кардан. причинаш чӣ ки налогоплательщикои американсда иҷа чем дига тюрма 3 баробар қимат меғалтид. $10 дар як рӯз ба ҷои $3. ба ғайр аз ин бо здани тюрма ремонт талаб мекард бо арзиши $5 миллион. пула аз бюджет ҷидо мекунанд, не ки баъдан ба як хулосае меоянд ки ин просто як кори бесмысленае. яъне чӣ хеле ки гуфтем, фишкаи ин тюрма уже набуд ва получается затрата дар ин бессмысленная. фишкаш ҳамин буд ки аз ҷа гирехта намешава, но факт остаётся фактом ки мешава. санаи 21 марти соли 1963 тюрмаи Алкатраса навсигда маҳкам мекунанд. ане ки историяи худи Алкатрас ба ин хел ба анҷом намераса, яъне ки аз ҳамада ҷои мрачни даҳшатноктар наметавонад ки просто так хапу хомӯш шава. ва тюрмаи Алкатрас и яке аз музеёи Сан-Франсиско ба ҳисоб меравад. ҳар сол 1,5 миллион турист иҷа меоянд. тасаввур кунед интереснигиша ки ҷое ки тамоми ҳаёт одамо ҳаракат мекарданд ҳаёҷа бигрезанд, ҳозир ҷое иштае ки одамо ҳаракат мекунанд то ки ба уҷа бираванд. ё мераванд мехоҳанд ки бифаҳманд ки заключёниёе ки дар уҷа буданд чӣ ҳис мекарданд. дуруни умедороянд ва худшона ҳис мекунанд типа заключёнӣ. ва махсус чорабинӣ астае ки спортсменҳо аз тамоми ҷаҳон ҳаракат мекунанд ки именно шинои ҳамин се касара такрор кунанд. именно аз тюрма то ҳамон острови гирехтагии ҳамонро бираванд. метавонанд ё не ки не? инам хеле бардоро фикри ҳақиқатно дар комментария бинависен. не плани побег тайёр накунен, фикр накунен ки чӣ хел дар тюрма биғалтӣ бигрезин. не ҳаракат кунен, аз ҳамада хубаш илоҷи воқеа мегӯям пеш аз вуқӯъ ҳаракат кунен то ки дар тюрма нағалтен. ин плани зури зурай. ҳамада хай бардоро то видеоҳои оянда.